Рудакӣ шоир охи. Ду мисра шеъраш ро қироат кунед. Саша ёрдам намекунӣ? Это основатель таджикско-персидской литературы. Ду мисра шеъраш ро қироат кунед. Ой, сложно. Сейчас подожди. Дар дил чароғи равшан аст, вас ҳамат бадбартани ту ҷавшан аст. Рудаки ки буд? Абабдуллохи Рудаки асосгузори адабиёти классики тоҷик мебошад. Солҳои 1855 таваллуд шудааст. Агар 300 забондонӣ фузун нест, ҳама рӯзе ба кор ояд забун нест. Надонӣ гар забони миллати худ, пушаймонӣ надорад оқибат суд. Валла намедонам. Рудаки ки буд? Рудаки шоир, нависанда. Ду мисра шеъраш ро қироат. Бӯи ҷӯи мулён ояд ҳаме, ё диёри меҳрубон ояд ҳаме. Рудаки асосгузори адабиёти тоҷик. Ду мисра шеъраш ро медонед? Шерша? Не. Рудаки асосгузори классики форсу тоҷик. Ду мисра шеъраш ро қироат мекардед? Рудаки сардафтари адабиёти форс тоҷик буд. Ду мисра шеъраш ро қироат кунед. пирӣ ки ба ман расид умрам кам шуд, дастам ба асо расиду пуштам хам шуд, чашмам зи китоб хондан, дастам зи қалам, фаҳмид дилам ки суханам барҳам шуд. Шоири классики форс тоҷик, сардафтари адабиёти классики тоҷик буд. Ду мисра шеъраш ро қироат мекардед? Не, шеър. Рудаки ин яке аз шоирҳои барҷастаи халқи тоҷик, шоири бисёр ба фарҳанг гузаштагӣ шудагӣ буд. Тамоми мардуми тоҷик, ҷавонон, яъне нафақорон ашъори Рудакиро назм мешиносанд, ҳурмату эҳтиром мекунанд. Рудаки бузург гуфта буд ки бӯи ҷӯи мулён ояд ҳаме, ёд ёри меҳрубон ояд ҳаме. Шоири адабиёти классики тоҷик. Ду мисра шеъраш ро қироат кунед. Абабдуллои Рудакиро? Оз як дақиқа. Ҷӯи мулёд ояд ҳаме, ёд ёди меҳрубон ояд ҳаме. Ду мисра. Абабдуллоҳ Рудаки нависандаи номи тоҷик будад. Сардафтари адабиёти классики Тоҷикистон. Ду мисра шеъраш ро қироат мекардед? Бӯи ҷӯи миллион ояд ҳаме, ё диёри меҳрубон ояд ҳаме. Рудаки намедонам ки. Рудаки шоири нависандаи тоҷик мебошад. Ду мисра шеъраш ро медонед? Не, қироат карда наметавонам.